тамошобинони азиз, иҷада шолкои новинка омадаи дубайскиёр. Ина марҳамат новинка. Аҷоиб хушрӯ. Як либоси 670 сомон. Ино 700 будан, ҳозир арзон шуданд 670 сомонӣ. Дидед? Ай чанд ранг дора? Моллоими хушрӯ. 4 ранга, 4 ранг доштай. Ба дастазанаи пальма. Ҳиям хушрӯ. Баиш. Сабу какайра бинед. Ина рангош, аз инаш 3 ранг будай. Ана бад ҳаст, аз ана ина мудо. Ина як моҳ пештарак ба фикр ман нишон дода будам. Беҳадам ино хушрӯванд. Аз ин ду рангай. 670 сомон. Ино ҳамаш 700 будан, 670 иштаган. Ана оригиналша. Идим сор дора, материалш дигар хелай. Айне ҳам материалш дигар хелай, ҳам сангш дигар хелай. Сангша да Тоҷикистон задестиян ҳозир яна мудаш омадаги аст. Некем ва ё медонед, материалш ранги бамбукай. И шолкай. Сангой и заводской и дубайский. Холоса ина мин ҳамаям шолкой ки ман нишон додам. Як либоси 670 сомон. Ина новинкаш. Ина новинкаш. Сиё. Оз иҷада бо як чанд та дигар аст. Иношам нишон метиҳам. Аминаи мамашам ин нархҳои ана. Ина. Ана ёям новинка. Новинкаи шолко. Ина иша бинед сангш бо чӣ хеле задага. Сангои калон. Калон хеле санг бузург нест. Диде. Ҳамаи ҳамино 670 сомон як либосш. Касе ки мисол 3 та мегира, 4 та мегира, бо арзон мешавад. Доставкаи мо ҳам дар дохили Тоҷикистон аст ва ҳам дар Русия. Метавонед ки бо дар WhatsApp нависед, кадомаш мақбул шуд, скриншот карда суратча партоед. Доставкаро бо худам пурра мефаҳмонам туно.